истифодаи технологияҳои замони имрӯза барои беҳтар намудани маъмурикунонии соҳаи андоз, сатҳу сифати хизматрасонии давлатӣ, баланд бардоштани масъулияти андозсупорандагон дар таъмини риояи қонунгузории соҳаи андоз ва халалдор насохтани фаъолияти онҳо равона карда мешавад. Бо мақсади баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ, сатҳи маълумотнокии молиявии шаҳрвандони мамлакат ва беҳтар намудани фарҳанги андозсупорӣ дар ноҳияи Шаҳринав бо ибтикори Кумитаи андози назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон семинар-машварати омӯзишӣ баргузор карда шуд, ки дар он соҳибкорону сокинони касбу кори гуногун иштирок намуданд. Дар семинар ба ҳозирин доир ба хизматрасониҳои электронии ҷорӣ гардида дар мақомоти андоз, тарзи дурусти истифодаи технологияи нав, ҳамзамон дар бораи санадҳои меъёрию ҳуқуқӣ дар соҳаи андоз қабул гардида маълумоти зарурӣ пешниҳод гардид. Қайд карда шуд, ки то имрӯз тавассути сомонаи расмии Кумитаи андоз, ҳуҷраи шахсии андозсупоранда ва замимаи мобилии андози ман даҳҳо навъи хизматрасонии мақомоти андоз ба таври электронӣ ба роҳ монда шудааст. Дар баробари ин 45 модули хизматрасониҳои электронӣ дар замимаи мобилии андози ман ҷой дода шуданд, ки ҳамаи андозсупорандагон метавонанд аз он самаранок истифода баранд. Хизматрасониҳои электронӣ, ки дар замимаи мобилии андози ман ҷой дода шудаанд, шаффофиятро дар раванди ҳуҷҷатгузорӣ ва ба қайдгирии фаъолияти соҳибкорӣ, кам кардани таъсири омилҳои инсонӣ, инчунин фаврият ва сарфаи вақтро таъмин менамоянд. гуфта шуд, ки шаҳрвандон тавассути ин барнома метавонанд андозҳои молу мулки манқул ва ғайриманқулро пардохт кунанд ва дар иқдомҳои ҷоринамудаи Кумитаи андоз иштирок намоянд. дар охир байни андозсупорандагону мутахассисон доир ба масъалаҳои гуногуни соҳаи андоз ва дуруст истифода бурдани хизматрасониҳои электронӣ мубодилаи афкор сурат гирифт.